ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳаматон ба канали ман. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, имрӯз ман хостам ки як субҳонаи хело ҳам осонро тайёр кунам. Барои субҳонаи мо дар кор аст картошкаи аз сиёрка гузарондашуда, зелен, помидор, сир ва 2 дона тухм, орд ва каме намак. Ҳамаи ин чизҳоро илова мекунем ва мепазем. Дӯстони азиз, ин субҳона хело ҳам осон аст ва камхарҷ мебошад. Шумо ҳам метавонед тайёр кунед. акнун субҳонаи мо тайёр шуд. дӯстони азиз, ман хостам ки капучино тайёр кунам. барои капучинои мо 2 қошуқ шакар, 2 қошуқ кофе ва 2 қошуқ об лозим аст. ҳамаи инҳоро бо блендер мезанем ва капучинои мо тайёр мешавад. акнун мо субҳона мекунем ва ба кору бори хона машғул мешавам. ман хостам ки инҷоя каме тоза кунам ва ба шумо нишон диҳам. дӯстони азиз, бо ман буданро фаромӯш накунед. хуш омаден як бори дигар ҳама каса. ман ҳозир ба берун баромадам. як ду чӣ дар кор буд аз магазин харидам.
мебинед, дар берун одамҳо каманд. карантинҳои мо ҳолиам давом дорад. ман хостам ки пятёрочка равам ва шумо нишон диҳам пятёрочкамона. хеле ки мебинед боду ҳавои мо ҳам хело ҳам нағз. дӯстони азиз, ана мо расидем. пятёрочкаи мо ҳозир ман медароям. ана ман пятёрочка омадам. Для сотрудников «Пятерочки» действует прозрачная система карьерного роста. Проводится обучение, существует понятная программа компенсации и льгот, оплата больничных отпусков, корпоративные скидки, возможно, Избегайте расчета наличными. Пользуйтесь банковской картой. ман акнун аз магазини пятёрочка баромадам. чизе ки ба мон лозим буд дар он ҷо наёфтам. акнун хостам ба магазини магнит равам. Азиз, ҳавои мо бо гирифтем ба шамол. чиқар мебинем одамам ҳаст дар берун. акнун ман ба магнит омадам. ман ҳозир ба магнит омадам. ҷояду чи дар кӯра мегирам, ба хона мерам. ҳозир ман дар ин ҷо дар очередь истодагиам. бояд одамҳо яхнун
ё 2 метр бюсти. اکنون من از مگزینو همش برآمدم. حضور خونه رفتم. اکنون من در خانه رسیدم. به همه شما خیر. خدا نگهبانتان باشد تا ویدیوهای آینده.